танҳо шир не, асал низ қаймоқ дорад. дӯстон, асали кӯҳи эспарсет ҳосили ҳамисола, ранги асал зарди тиллоранг, қаймоқаш аз асал дида аз ҷиҳати вазн сабуктоб, лекин бомаззатар ва шифобахшиш ин чиза баландтоб мешавад, миқдоран кам аст. Асалҳои ғазанфар якчанд хусусияти ба худ хос дорад. Якум, баъд аз бардошт намудан дар муҳлати барвақташ 1 ҳафта, дераш моҳи октябр ба ҳатман кристаллизатсия яъне сахт мешавад. Дуюм, баъд аз кристаллизатсия шудан болош ба ҳамаш ба ҳатман қаймоқаш ҷудо мешавад. Сеюм, ҳар як намуди асали мо ба худ таъму маззаи алоҳида, рангу бӯи махсус дорад, ки бо гузашти сол он тағйир ёфта то рафта болаззаттар, бомаззатар мешавад, ки ин аз тоза ва табиӣ будани, зинда будани асали мо далолат медиҳад.